Ин домулои девона нест магар? Салом алейкум, домуло. Дар домуло бинима шикасти айвон. Ту ки ҳастӣ? Э, ту барои чӣ мара задӣ, а? Ман домуло нестам. Ман боксёрам, боксёр. Э, домуло, ором шав, ман туро як лаҳза фаҳмонам. Ман рафиқи ҳамон домулои сохтакор буд ку. Э, домуло, як лаҳза бес фаҳмонам, ман Шавкатам, Шавкат. Шавкати шери нарм ку. Домуло, як намист. Ту боксёр нестӣ, ту домулои сохтакори девонаи ку. Ман имоми девона нестам, ман боксёрам, боксёри ҳақиқиям ман. Ман боксёри ҳақиқиям. Ман чемпионам, боксёри ҳақиқиям, боксёри ҳақиқиям ман, ман чемпионам, ман боксёри ҳақиқиям. Девона рафт, хайрият рафтӣ. Ба ӯ як салом додем, зад даҳану бинира ҳамаро шикастед дар. Бародар, ман меравам. Ту чӣ кор мекунӣ, а? Бародар, ай эҳтиёт кун, ки мегазад ба худо. Афтиира бинохӣ. Рафта обозӣ кунам, ки бӯи саг гирифтам. Баъд рафта барои ошхона ягон чӣ харида меёрам. Шуд, тамом, рав. Эҳтиёт кун, ки нагазад, майла? Майлаш, рав.